салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯза навори мо сар мешавад сохтани полка. Аз магазин заказ карда будем, ман акнун рафта мегирем. мана дар қойма овардем, ан акнун мекушоем. ан акнун сабират мекунем. дар қоғоз ҳамаашро тасвир карда бо рақамҳояш фаҳмондагӣ аз рӯи ҳамон сабират мекунем. ҳар як полка рақам дорад. мисли анамин мешад баъди буд шуданаш. ан акнун сар мекунем сохтанро. ногуфта намонад кӯдакон ба ман ёрдам доданд. то охир бо мо бошед. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед дӯстон. дар канал обуна шуда лайк гузоред ҳатман. манеч хеле ки мебинед сохта шудам. ман акнун шавҳарам аз кор биёяд мечаспонам. мана шавҳарам аз кор омадан часпонидан. сабират карда тонистам ё не? фикрҳои худро дар комментарий нависед. раҳмат ки то охир бо мо будед дӯстон. дар амони аллоҳ бошед.